ҳузур надоштани шахсони аввал, гурез аз суоли хабарнигорон ва худдории журналистон аз суолҳои ҳассос аз мушкилиҳое гуфта мешавад, ки дар нишастҳои матбуотии ҳамасола ба назар мерасад. рӯзи 28 январ нишастҳои матбуотии мақомоти тоҷик оғоз шуда, кори яксолаи ниҳодҳои давлатӣ натиҷагирӣ мешаванд. бар асоси амри раиси ҷумҳури Тоҷикистон, зимни ин нишастҳо масъулин бояд назди хабарнигорон ҳисобот диҳанд ва ба пурсишҳои онҳо посух гӯянд. камбудии асосии нишасти матбуотии мо ҳамин аст, ки солҳои охир худи мақомдорон ба нишасти матбуотӣ хунукназарона назар мекунанд, муносибат мекунанд ва бевосита худашон дар нишастҳои матбуотӣ ширкат намекунанд. дар нишастҳои хабарии Тоҷикистон, ки дар як сол 2 маротиба пешбинӣ шудааст, 1 соат вақт ҷудо мегардад. вақти муқаррар шударо бо хондани ҳисобот гирифтани масъулин борҳо боиси нигаронии хабарнигорон шудааст. вақте ки варақаи иттилоотия барои журналистон пешниҳод мекунанд, ман хоҳиш мекунам, ки 2 соат нахонанд ва барои журналистон бештар имконият шавад, ки саволҳояшонро диҳанд. дар кумитаи радио ва телевизион будем як вақт ним соат фақат варақаи иттилоотӣ хондам. ин дар баробари он аст, ки ҳамун варақаи иттилоотӣ дар дасти мо ҳам аст. масалан метавонем, ки аз рӯи ҳамун мо нависем. ҳамун ва хондан охир ба хестам гуфтам: бачаҳо, мана мебахшенду, ман чӣ дорам? ман дар як ҷо бояд равам, мана интизоран тезтар бояд равам, ба суолҳои шумо як намояндаи ман ҷавоб медиҳад. рӯзноманигорон чун ҳадафшон гирифтани посух ба суолҳошон рафтан ба нишастҳои хабарӣ аст, бисёр хуб мешуд аз ҳамон 1 соат фақат ба суолу ҷавоб бигзарад ва рӯзноманигорон ба суолҳои худ посухҳои мушаххасу дақиқ бигирад. хабарнигороне ки мунтазам дар нишастҳои матбуотӣ ширкат мекунанд мегӯянд, сол то сол ин нишастҳо ба маҷлисҳои расмӣ табдил мешаванд. далер мерганов мегӯяд, журналистон ба ин гуна нишастҳо омода шаванд. вале дар ин сурат мебояд, ки мо журналистон нисбатан серталаб бошем. мо журналистон бояд огоҳии комил дошта бошем ва нафароне ба нишасти матбуотӣ раванд, ки дар он маврид чизе навишта бошанд ва ё огоҳ бошанд. ва лозим аст, ки назокатҳое ки барои муоширати журналист бо як соҳиб мансаб аст, онам бояд риоя шавад, ҳам аз ҷониби соҳиб мансаб ва ҳам аз ҷониби журналист. ман шоҳидам будам, ки масалан мансабдоронам дағалӣ мекарданд, шоҳидам будам, ки журналистонам аз ҳад зиёд густохӣ мекарданд. ин чизҳо бояд мадди назар бошад. нишастҳои матбуотӣ дар оғоз 4 маротиба дар як сол мегузашт. баъдан ба 2 маротиба дар як сол кам шуд. шодмон Ятим, Алишер Зарифӣ, Озодӣ, Душанбе.